салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки дастгирӣ мекунен ва лайки бобогиро мезанен ва наворо падилетса мекунен. Рафтем наворо тамошо мекунем. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем дӯстони азиз, навора то охир тамошо кунен ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дар замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамамо дар экран мешаванд. Ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай, фақат бо маълумоти пурра. Дӯстони азиз, такрор реклама мекунем бо маслиҳат. инак дӯстони азиз, мошинчаи фасони фурӯшӣ қарор дорад дар Хуросон пеши ҷамоати Галабод. мошин Toyota Corolla 2 мебошад. соли бароишаш 2008. мотор 1.6 мебошад. коробка механик. сӯзишвориш бошад бензин, газ евро 4. фурӯхта мешавад бо нархи хело арзон 67000 сомонӣ. боз мошинам алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. харидор бошад ё ки шахсоне ки мехоҳанд бо мошин хонашона иваз кунанд, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидор бошед, марҳамат занг занед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. саломат бошед дӯстони азиз. ба дастгирии некатон ба лайкҳои фасонатон миннатдор ҳастем. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, чӣ гуна ки хоҳиш карден, хонаи заминӣ қарор дорад дар Данғара, Ҷар Тепа. 6 сотиқ замин, 4 дар хона мебошад. бо нархи хело арзон фурӯхта мешавад. 85000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет ҳуҷҷат дорад ва ҳоҷатхона ва баняш дар дохили хона мебошанд. хона барои зиндагӣ кардан ремонташ 100% мебошад. харидор аниқ бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канали мо гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. саломат бошед дӯстони азиз. лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. гардиши диагностика духонага квартира қарор дорад дар 15 этаж, 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 178000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет ҳуҷҷаташ ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол сохтмонаш рафта ист. сохтмонаш дар 13 этаж ҳаст айни ҳол ва насиб карда бошад ҳамин сол моҳи октябр домро меспоранд. дар наздикии хона институт ва коллеҷ, мактаб, садик ва ғайраҳо мебошад. яъне хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидорӣ намоед, пушаймон намешавед. харидори аниқ бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канали мо гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам дӯстони азиз. ва чӣ хоҳише доред, метавонед ки дар комментария нависен. ва фаромӯш накунед дӯстони азиз, моро дастгирӣ кунед, лайкотона бизанед, як шатақати пешапеш. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайон. духонага квартира қарор дорад дар 3 этаж, 35 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет ҳуҷҷатоша ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. чӣ гунае ки мебинед, сохтмон рафта ист. харидор бошед, марҳамат занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 6 этажа мешавад. зиндаву саломат бошед дӯстони азиз. миннатдор ҳастам ба дастгирии некатон. худованд нигаҳбони ҳар якадоми мо шумо бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.
салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ ва замин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим ай ва заҳмат набошад дӯстони азиз, навора падилитсия мекардем, миннатдори сахт мешидем. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дар замини фурӯшӣ дар квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар рӯи экран мешаванд, ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесум ай. Фақат бо маълумоти пурра равон кунед дӯстони азиз. Инак дӯстони азиз, замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши молбозори нав. 5 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ боз савдо мешавад. битони гирди замин рехтагии 100% мебошад, чӣ гуна ки дар сурат мебинед, ва ҳуҷҷатош ҳам 100% мебошад. замин дар ҷои беҳтарин қарор дорад ва срочно фурӯхта мешавад. сум лозим шудааст. харидори аниқ бошад, рақамошона мо дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи каналам гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зинда бошем, ба дастгирии некатон миннатдор ҳастем дӯстони азиз. рафтем навора тамошо мекунем. дар охири навор хонаҳои кредитам мебошанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ва поёни корвон аз роҳи калон 500 метр дуртар мебошад. роҳи калонда ва маршруткаи 14 мегзарад. дӯстони азиз, яккомнатаа квартира дар 5 этаж қарор дорад. дом 7 этажа мешавад ва ҳозирӣ сохтмонаш рафтааст. 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. бо мошинам алыш мекунанд. касоне ки мошин доранд мехоҳанд бо хона алыш кунанд, метавонед ки рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг зада маълумоти бештарро гирен. ва об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. квартирара пад абои 100% карда дар дастон метиҳанд. ҳозир сохтмонаш рафтааст. айни ҳол уна чӣ гуна ки дар сурат мебинед, ҳамин ҳол дорад. ва лекин хонара 100% карда пад абой дар дастон метиҳанд. харидор бошед, марҳамат, занг занед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, рӯбарӯи Газпром, кӯчаи роҳи Тут, пеши масҷиди муфтӣ. бениҳоят ҷои нағз мебошад. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад ва беҳад ҷои хуб мебошад ки магазин дар пеши хона мебошад ва аз бозори корвон 100 метр дуртар мебошад. дар роҳи калон ҷойгир ҳаст. тамоми маршруткаҳо ҳастанд. тарафи қараболо, садбарг, политехник ва ғайраҳо меравад. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. раҳмати калон дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Ленинский район, пеши психбольница, лави роҳи калон. аз роҳи калон 100 метр дур мебошад хона ва 4 сотиқ замин, 3 дар хона, баня дар дохили хона мебошад. веран дорад. шкатур евромонтаж кардагӣ аст. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. бо як кладовка ҳам дорад. ду хонаи трезадор, дари главни ва дари хона ҳаст, лекин ночаспонда мебошад. об, свет ҳаст. нархи хона бо маслиҳат мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамашон ватсап доранд. зиндаву саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳар як кадоми мову шумо бошанд. дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки дастгирии нек мекунед ва навора падилитсия мекунед. зинда бошед.